салом тамошобинони арҷуманд. нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилиро бо умеди тинҷиву осудагӣ, таъмини адолати иҷтимоӣ ва риояи қонун тартибот аз фаъолияти милитсияи кишвар манзур медорем. дар студия бо шумо Рухсор Таваллузода. имрӯз дар барнома тамошо кунед. ошкори ҷинояти роҳзанӣ дар хориҷи кишвар, гумонбарон ба даст афтоданд. мо айтҳарса гуфтем милисион карочи гирифтем рафтем тарафи граница. расондани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг дар ҳолати мастӣ. ман якун гутел кунам гуфтам зафар бираугам пеграмам бо дусета зад ҳамин метарсонам гуфта корда кисам гита ҳамт кунам ҳамин гашбит зад. милитсияи пойтахт паҳнкунандагони воситаҳои нашаддорро боздошт намуд. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. коркардҳои оперативии муваффақонаи кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Сино ҳаракатҳои ҷиноятии 7 нафарро бепарда сохт, ки дар фурӯши воситаи нашъадор маводе ки метавонад садҳо нафарро ба мубталои нашъамандӣ гирифтор намояд даст доштанд. ин нашъаҷалбон сокинони минтақаҳои гуногуни кишвар буда мехостанд ин бори заҳрогенро ба муомилот бароранд. ҳамкоронамон тафсилоти бештар доранд. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии 2 дар ноҳияи Сино дар асоси маълумотҳои оперативӣ як гурӯҳи муташаккили ҷиноятии нашаҷаллоб ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба интиқол ва фурӯши воситаҳои гуногуни нашъадор машғул буданд, таҳти коркардҳои оперативӣ қарор дода шуданд. дар натиҷа 7 нафар нашаҷаллобон зимни ба фурӯш гузоштани воситаҳои нашъадори навъи метамфетамин ва ҳашиш дастгир гардиданд. роҳбарии ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятиро Шамсиддинзода Абдураҳмон соли таваллудаш 1983 бар уҳда дошта, воситаҳои нашъадорро аз ҳаммаслакони ҷиноятии гурӯҳҳои нашаҷаллоби афғон қабул намуда, бо ҷалби дигар ҳаммаслакони худ дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба фурӯш мегузоштааст. дар натиҷаи коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаммаслакони номбурда Мухторов Комил соли таваллудаш 1988, Намозов Аҳсан соли таваллудаш 1997, Гулов Ҷалолиддин соли таваллудаш 1998, Мадраҳимов Нуриддин соли таваллудаш 1996, Давлатов Дилшод соли таваллудаш 1996 ва Кароматуллои Неъматулло соли таваллудаш 1993 дастгир карда шуданд. тафтишоти пешакӣ муайян намуд, ки ба даст овардани маблағ ва истеъмоли воситаҳои нашъадору кайфияти яклаҳзаина боиси ташкили ин 7 нафар аъзои гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ гашта, дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба дигар истеъмолкунандагон маводҳои мухаддири заҳрнокро ба фурӯш мегузоштанд. дар натиҷа аз ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятпеша 657 грамм маводи психотропии метамфетамин ва наздики 2 килограмм воситаҳои нашъадори навъи ҳашиш дарёфту мусодира карда шуданд. айни замон ин 7 нафар гурӯҳи нашаҷаллоб дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташон бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишот идома дорад. фаъолият аз рӯи методҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баъди ворид гардидани муроҷиати ҷабрдидаи ҷинояти роҳзанӣ муҳоҷири 27-сола ба риёсати кофтикои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ гиреи сарбастагии ҷиноят ошкор гардид. дар ҷинояти махсусан вазнин роҳзании шаҳрвандон Гулов Комрон соли таваллудаш 1999, Шоев Самад соли таваллудаш 1997 иstiqomatkунандагони шаҳри Норак ба ҳайси гумонбаршуда дастгир гардиданд ва нафари сеюм Сангов Суҳроб дар кофтиков қарор дорад. тавре ҷабрида Исматзода Комрон нишон дод медиҳад, нафарони болозикр аз ӯ як миқдор маблағ қарздор буданд ва санаи 5 октябри соли 2024 бо даъвати ин гурӯҳи ҷиноятпеша барои гирифтани маблағи додааш аз Федератсияи Россия ба шаҳри Алматои ҷумҳурии Қазоқистон сафар мекунад. сипас боздоштгардидагон Исматзода Комронро ба ҷои хилват, яъне берун аз шаҳр ба дохили дарахтзор бурда, бо истифода аз ҳар гуна олот ӯро мавриди латукуб қарор дода, 250 000 рубли русияшро тасарруф ва аз ҷои ҳодиса фирор мекунанд. ҷое ки мара даъват кардан бояд пули қарз ба медодам, дар ҷои ҳамун даъват кардаишон бо ҳамроҳи бародарон як чанд нафар маро латукуб карда ба шахсони бегуна 2 нафарашон мешинохтам, Шоев, Садам, Гулов, Комрон, 4-5 нафар шахсои бегуна латукуб карда бо чӯбдаст бо арматур зада сарамро мисол шикастанд.
кашлок ҳам документам ро ҳама чам бо 250,000 рубл дигам гирифта аҷои ҳодиса ғайб задам ва дар беморхона Алмата бемор вазми хоб будам. баъди тавбат гирифтан ман ба ҷуруми тоҳисон омадам ба мақомоти корҳои дохилӣ хабар додам. Гирифтем документҳоша ки ба номи Комрон аз ҷош хеста гирифт хостем оро бигирем асад хатимон биёя нашид ва гирифт мо документҳоша хатимон гирифтагӣ будем документҳоша хатимон гирифтем ва гаштем мо дар такси систем обратно омадем дар граница дами танҳо шудем да мисол арда мушталаға задем ки бахшиш пурсаем мисол ҳамин коро накард ба ҳамо ҳолада Комрон бо дашном кард гирифт паспорташ дар дасти мо монд паспортша гирифтем мо ай тарса гуфтем милисионаи карочи гирифтем рафтем тарафи граница. айни ҳол корҳои фаврии ҷустуҷӯӣ барои дастгирӣ намудани нафари сеюм идома дошта аз рӯи ҳодиса бошад бо моддаи 249 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтишоти пешакӣ давом дорад. баҳри таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт дар роҳҳои нақлиётгарди вилояти Хатлон чорабиниҳои мақсадноки кормандони бозарси давлатии автомобилӣ пайваста доир карда мешавад. аз рафти як чорабинии Содуманд ки аз 15 то 25 феврал идома дошт ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. طبق نقشه چورابینی پیشبینی شده رهبریت هیئت کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلون دوام 10 شبانه روز از سنه 15 تا 25 فوریه با نام شرطی پیاده‌گرد در حدود راههای شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون عملیات برگزار نمودند. ضمن برگزاری عملیات مذکور یک قطار کمبودی‌ها را آشکار ساختند که برخی از شهروندان به عادی‌ترین قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه اعتبار نمی‌دادند که این حالت باعث نگرانی می‌باشد. از جمله به علامت‌های راه چراغک‌های راهنما اعتبار نداده از جای‌های ممنوع و خطرزا راه ماشینگرد را عبور کرده می‌گذشتند که این عمل ناجایشان با رخ دادن صدمه‌های راه و نقلیات انجام می‌یابد. جریان برگزاری عملیات با اظهار نگرانی ناظران راه اطلاع دادند که محض در حدود راه‌های شهر باختر بنابر راه ندادن به پیاده‌گردان رانندگان زیاد بازداشت و نسبتشان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شد. از جمله ساکنان شهر باختر اربابov نصرالله راننده واسطه نقلیات الکترومبیل تمغه BID قید رقم دولتیش 8005 TT03 سیف‌الدین رمضان راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل استرا قید رقم دولتیش 6970 OZ03 و ساکنان ناحیه وشت رحیموف نسیم جان راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل استرا قید رقم دولتیش 4747 VK03 تورایف شکرالله راننده واسطه نقلیات تمغه اوپل وکترا قید رقم دولتیش 2289 VC03 در مورد حرکت پیاده‌گردان مانع گردیده وضعیتشان را زیر خطر گذاشته بودند و قید گرفته شده نسبتشان چاره‌های لازمه اندیشیده شد. ندیدم پیاده‌گردان از کردار کرده خود پشیمانم بر پیاده‌گر راه ندادم از کردار کرده خود پشیمانم. با مقصد هشدار ساختن پیاده‌گردان از پیامدهای ناخوش قاعده ویرانکنی‌ها از جانب کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت ختلون ورقه‌های اطلاعاتی تبلیغاتی در واسطه‌های نقلیات مسافرکشان خاصه اتوبوس‌ها نصب شده است. علاوه بر این بین رانندگان مسافرکشانی ترمینال‌ها و طالب علمان مؤسسه‌های تعلیمی شهر و ناحیه‌ها ضمن برگزاری ملاقات‌ها کارهای فهماندهی وسعت یافته مسئولان نهاد مذکور تصمیم دارند با این وسیله نظام حرکت را در حدود راه‌ها در همه فصل سال معتدل و بخوف نگاه دارند. اینجا رسیدیم به پایان نمایش. با شما تماشابینان عزتمند تنصیحاتی روزگاری آسوده و آری از کردارهای ضد حقوقی را تمنا داریم. با میلیسیا همکاری نمایید تا اینکه ثبات و آسایشتگی در جامعه ما تامین باشد. خیر.